Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар ҷа ҳозир якчанд паплинои новинка омадаги аст. Мехоҳам барои шумо нишон диҳам. Аввал сар мекунем аз лён, материали лён. Бинед чӣ хушрӯ, сабукак, сангои анамихе новинка кати, оригинал, якум сорт. И чанд сомон? 230 сомон. 230 сомон дӯстони азиз нархи дона буда. Касе ёбтум гира бо арзон меша. Бинед лёни тозая. Ҳозир чанд нусха дора лён. Вошам нишон метиҳам. То охири видеоро тамошо кунед. Дар ҷа инчунин паплинои дубайски новинкаҳош аста ва ёшам метавонед ки бинед. Мо доставка дорем дар Русия ва дар дохили Тоҷикистон. Инаиш чанд сма? И гирбишинай буд. И гирбишиная? Ага. 180 сомон, а? А иниш чи? Ин намудаш 230 сомон гирбишина. Вай ана иглаш 180, инаш бошад 230. Дӯстони азиз, ҳангоми харидорӣ кардан ҳамин нархорам хушрӯ аҳамиятиед. Инаиҷада бо ҳастай анамихе. Диде? Иш чанда? Лёнаи? Анаи лён бошад 230. Дӯстони азиз, и лёнай. Беҳад гили хушрӯ, гили занҷабилак, заминаш сафед. Бисёриён нағз мебинанд заминаш сафед боша. Намихе сангои новинка кати. Ҳозир ҷа бо якчандтаи дига новинкаҳо ҳастай ва ёша метавонед интихоб карда нависед. Анаи материалам ваяй лёнай. Бинед чӣ хушрӯ новинка. Лёни фасон. Ирем 230 сомон нархи донаш. Ҳозир бо инҷада бо якчандтаи дига аст. Ёшам нишон метиҳам. Ина бине дӯстони азиз, ана ин намудош бошад 200 сомон ҳошона. Идиде 200 сомон. Анамино ҳамаш 200 сомония. Ина иҷада бо ҳастай марҳамат, анаи хеле беҳад фасон. Иёш ҳамаш 200 сомон оша. Анаи чанд бошад? 210 инаш бо будай дӯстони азиз. Бине гулмайда. Касе ки гулмайда мехоҳа ҳастай. Хулоса инамино буда новинкаҳо. Бо якчанд чиз дига дар иҷа нусхаҳои нав ҳаст. Иношам нишон метиҳам. И чандай? Ина бинед ишам чӣ фасон? 190 сомон либосаш. Анаи пустимор. Материалаш чия? Гирбишинай чия? Гирбишиная? Гирбишин хулоса. Анаи бо ҳастай. Хулоса 190, 200, ай ҳама қиматаш. Инош бошад. Агар хато накунам 200 сомон ай бинед. Фасон. Ана инош бошад доинган. И доинготон чанди? Ино 190. Инаи 200 ая? Агар хато накунам. Ия 200 зиёдтара ба хотири санги хамилёнаш. Ха, сангаш хамилён буда 210 сомон. Инош чанда? Инаш и бамбук ай, креп бамбук. 230 сомон ай. Аха. И сангаш 200 сомон. Диде да? Кадамиш ки инам хали сангай, Сваровский зар 200 сомон. Агар ки санги хоҳед санги инам хали хамилён дошта бошад, пас 230 сомон ами нусха. Хулоса имино новинкаҳоян. Ана ин 190 сомон агар хато накунам. И пальма 190 ая? 190. Ина пальма 190 сомон буда. Набинед? Ина намудаш бошад 200 ай. Ина намудаш чанда? Ха? Дубайски. Ана намудшам 190 сомон. این دبایسکی های بخشش منجه هر خیلگاه خطی کلینتو گرد زدستان 200 سومون جوش چند نه 200 سومون بینه چه فاسون پریرود اینا با یک نمودی دیگهش بو هسته اینا مرحمت این یا ممخه خلاصه از 190 سومون سر میشه و قیمتش 230 سومون های همی سنگای نوی که من شما نشون دادم درجه هم لیونای هم با چی بود گیربشینای هم با چی доинг. Хулоса амино ҳамаш новинкаян. Метавонед ки нависед. Доставка дорем. Рақамҳои мо дар рӯи экран ҳастай. Нишон мо доставка мекунем. Боқи саломат бошед, хайр.